Салом ба тамоми ҳаводорони савту наво. Имрӯз мо бо эҳсоси хуб таронаи нав ва ҷаззоби ширин арӯсакро ки бо садои форами сарояндаи нотакрори тоҷик Шабнами Сурайё садо медиҳад ба шумо муаррифӣ мекунем. Ширин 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 арӯсак, ширинтар аз ширин шудай арӯсак. Таронаи Ширин арӯсак дар ютуб-канали худи Шабнами Сурайё чанд рӯз қабл пешкаши дилбохтагони ҳунари ин бонуи зебо гашта аллакай зиёда аз 800 000 нафар ин сурудро гӯш ва тамошо карданд. Ҳарчанд тарона ҳанӯз клип нашудааст, мухлисон онро хеле гарм қабул карда дар шарҳи суруд дар ситоиши Шабнами Сурайё суханони хуб навиштанд, аммо ба ки тааллуқ доштани матн ва оҳанги таронаи мазкур маълум нест. Ёдрас мешавем ки Шабнами Сурайё чеҳраи тобноки санъати тоҷик буда бисёриҳо ин зебосанамро ситораи рақами яке эстрадаи муосири тоҷик меҳисобанд. Ин сарояндаи пурҷозиба бо услуби хосаш тавонистааст дили ҳазорон ҳазор дилбохтагони мусиқиро дар саросари дунё тасхир намояд. Шабнами Сурайё на танҳо овозхон, балки рамзи зебоиву эҳсосот дар мусиқии навини тоҷикӣ аст. Ширин арӯсак туҳфаи нави Шабнами Сурайё ба тамоми арӯсакон, навхонадорон ва дилдодагонест ки меҳру муҳаббати покро дар дили худ мепарваранд, зеро зиндагӣ бо муҳаббат зебост.